ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Маям бо ҳаму фаъоли YouTube, яъне ки Кароли гавзан. бардруи азиз, имрӯз якшанбе 15 сентябри соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 116 сомонӣ. ана ки рекламаи имрӯзара гӯш кардам. дар имрӯза видео бардруи азиз ана ду акада замин ё хона дар кора айкиҷо дар корашона дар ҳамин видео гап мезанам. хонаҳои заминиро гӯш кунед. хонаҳои заминӣ ҳастанд дар шаҳри Душанбе, ду хонаи заминӣ дига ҳастанд дар шаҳри Ваҳдат, ду хонаи заминӣ дига ҳастанд дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина. квартираҳои арзон бисёрай, квартира ҳастанд дар шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминие 160 000 сомониш мега. бардруи ғарибон, шумо метавонед ки як хонаи заминиро 1 368 000 рубл да бихарен. анам хеле хонаҳо ҳастанд бардруи азиз. хулоса барои дастгирии мо лайк бичқен. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, форатон ки видеоҳои ма шумо дабрава дар канал подписаться кунен. ана ки мерем остуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, компания баха компания рӯзи хала шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московская област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меорам. бардруи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка постоянно ҳами кор дай, мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед сразу ответон мета. бисёр инсони хубай бародар ай. агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекунад. бачаёча Сауду Теҷи гап мезана, я 10 минут ҳаша гӯшта ба иса бигӣ. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, тарафи Совхози Файзалӣ. гӯш кардесен, як бор дига такрор мекунам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, Совхози Файзалӣ, Диён, пеши Тарозу. 2 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, хонаҳо ремонт нав кардагӣ, ремонти замонавӣ. бардруи азиз, мисол бо сураттоша мебинед, ремонти замонавӣ кардагӣ бидай. обу суич мега ҳастай, ҳуҷҷатҳои хона 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, мактаб, магазин, медпункт наздикай. ай бозори фаровон ба газел 2 сома раҳ бидай, ба мошини майда 5 сомона раҳай. ай бозори нихӣ то хонара 3-4 километр дур айдсони азиз. ай бозори нихӣ то хонара 3-4 километр дур будай. хулоса бори дигар такрор мекунем. хона дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, Совхози Файзалӣ, пеши Тарозу. бардруи азизам, маълумот чабо дар бар экран нависагиам, номерои телефони яка кор мекуна, дар ин рақамҳо WhatsApp-ам дора. касе дар хонаи арзон дар кораи шаҳри Бохтар занг бизанем, бигӯян ки номерои канали Сауду Теҷи бачаи очкидор гирифтам, ба шумо мисол барои нархиш бо арзон мекуна. марҳамат, занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. ҳами акада замин ё хонаи кредит дар корае. гӯш кунед бардруи азиз. ҳами акада замин ё хонаи кредит дар кор буда, ай ноҳияи Хуросон то шаҳри Душанбера боша мешава. 3 ё 4 сотиқ замин бошад то 60-70 000 сомона мехара. агар хонаи времянка мисол тайёрам боша мешава, мега то 160 000 сомона хонаи времянка мехара мега. бардруи азиз, ҳар моҳ 100 000 русӣ мепартон мега. ба тоҷикӣ ҳар моҳ 11 650 сомон меспора. бардруи азиз, касе ки мисол ҳами ҷои гуфтагим замин ё хона дошта бошен, ҳами якада срочни занг бизанен. номерои расияшаи WhatsApp дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардруи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. ана бобиҷон, ила бай, мошиноро дидед? ҳо, дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф
наркгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаи. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бачаюча бо нарай кинои туркӣ тамошо кунӣ. иҷа кинои туркӣ давом дора. бардури азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дора дар шаҳри ваҳдат, деҳаи истиқлол. 6 сотиқ заминаи хонаи дуушунаи фасони хушрӯкардагӣ, 3 дар хона поёнда, болош плашадка будаи. ремонти хона коробкааш хелек десен, овусвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳои хона 100%, кухни, баня, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. бардури азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 265 000 сомониш мега. 265 000 сомонӣ ва пули русӣ чанд қадам мешавад дар рӯи экран нависагиам ва соҳиби хона гуфтагия ки Али Шамешова ба квартира дар шаҳри Ваҳдат. касе ки квартира дошта бошем, бардуи азиз, марҳамат метавонем ки алиш кунен. ба суми нақдам арзон мешавад. занг бизанем, бигӯем ки номероро аз канали Сауду Теҷа гирифтам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. агар фурат ки ҳамхели хонаҳои арзона пропускат накунӣ, дар канали ма подписатсия кушеринар. бисёре тамошо мекунен, подписатсия намекунен. ва агар ягон кас реклама дошта бошад, номерои ма дар якум комментария нависагиам. бардуи азиз, ина бо як хонаи арзон. хона бардуи азиз ҷои зур дай, нарш ҳам арзон гуфтесай, мақсад ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. бо диққат гӯш кунен, маълумотша гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, тарафи семензавод. 4 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ремонти хонаҳо замонавие мега. овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. кухни, баня дар дарунаш будай, ҳоҷатхонаш берун дай. гирди хона маҳкам адисони азиз, мактаб, магазин, бунгоҳи тиббӣ наздикай. нархи хонае ки тамошо кардесен, нарша бардуи азиз 350 000 сомонӣ мега. 350 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қадам мешавад дар рӯи экран нависагиам ва соҳиби ҳамин хона мега ки Али Шамешова ба квартира дар шаҳри Душанбе. касе ки мақсад ана хона харем, бардуи азиз, метавонен ки занг бизанен, масъалаи сумаш қати арзон мекуна ва Али Шамешова ба квартира дар шаҳри Душанбе. номерои телефонаш WhatsApp ҳам дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. аввали видеода гуфтам ки квартираи арзон мемонам аз шаҳри Душанбе. ина бовар ки агар тамошо кардеса бошӣ, бурд кадӣ. бардуи азиз, ана квартираи фасон. касе ки пул дорем, бихарем бишуқӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, дар Гранзавод мега. доми 5 этажа. гӯш кунед бардуи азиз, дар Гранзавод доми 5 этажа. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 45 метри квадратияй. овсветиш пастяни ҳастай, канализатсияи шаҳрӣ дора. квартира ба чиза чораш фурӯхта мешавад. нархи квартира 350 000 сомонӣ. дӯстони азиз, 350 000 сомонӣ. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, касе ки тамошо кардесен, лайкҳоро бичухен. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, дар канали мо подписатсия кунен. хонаҳои арзон фақат мемонем дар ин канал. дӯстони азиз, як кадай ноҳияи рӯдакӣ замин дар корай. айда то 6 сотиқ замин дар кораш будай, сумаш то 70-80 000 сомона боша мехарам мега. касе ки дошта бошен, дӯстони азиз, мақсад ай ноҳияи рӯдакӣ ай 2 сотиқ замин, мисол айми 2 сотиқ замин зиёд боша мега, ай 2 сотиқ то 6 сотиқ замина боша мешава, то 70-80 000 сомона мехаридай. номерои телефонаш ҳастай. касе ки бардуи азиз мақсад замин дошта бошен, ҳамин якада срочна занг бизанен.
бисёри бардуро пашко дар комментариҳо нависта буданд ки хонаи арзонаи шаҳри бохтар монед. марҳамат бардурои азиз, як хонаи арзона гап мезанем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, ҷамоати бустонқалъа, горгаз, раҳи сарбанд. 8 сотиқ заминаи 4 дархона кардагӣ, ремонти хонаҳо коробкаи, ову свич мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатҳои хона 100% будай. фундаменти ошхона, баня, ҳоҷатхонаш рехтагиаш хелек десен. ана гирди хонарам фундаменти забораш рехтагӣ будай. бардурои азиз, нархи хонара 350 000 сомонӣ мега. 350 000 сомонӣ ба пули русӣ 2 994 000 рубл мешидай. ва соҳиби хона мега ки алиш ҳамеша ба квартира дар шаҳри бохтар, яъне ки ана дар қирған ягон квартира боша мега алиш мекунам. ва суми ами хонае ки тамошо кардесен, ана бори дигар такрор мекунам, 350 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳастай, марҳамат занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. як хонаи арзони дигарро бардурои азиз гӯш кунед. касе ки ай шаҳри ваҳдатен, бо диққат гӯш кунед, хонаи арзона гап мезанам бешухӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, пишти ҷумъабозор. фаҳмидене бардурои азиз, шаҳри ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, пишти ҷумъабозор. 5 сотиқ заминаи 4 дархона кардагӣ, ремонти хонаҳо коробкаи, ову 60 свеча гузарондан дар кор. ҳуҷҷатҳои хона 100% будай. ошхона баня дар друншай, ҳоҷатхонаш қариб тайёрай. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, мактаб, магазин, бозор, балниса, масҷиди ҷумъахонӣ наздикай. бардурои азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 160 000 сомонӣ. и хеле нархи навора фақат дар ами канали Сауду Теҷи бачаи ачкидор мебинен. бовар кунед да, 160 000 сомонӣ. номерои телефони Тоҷикистон шумо ҳастед, номерои Россияш да WhatsApp дора, занг бизанен, срочно бихаренеш бешухӣ. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ханам хеле бачаючая дусе хонаи арзони дигар рӯӣ кардагиана басай уша бо видеои дигари да мемонам. бардурои азиз, канали мо просмотрош миллион шудесай. форатон ки мисол замин, хона, квартиратон результат бита, форатон ки ами шамол воре буфурӯшенеш, ина номерои Сауду Теҷи метавонед ки дар WhatsApp-аш рӯӣ кунед. ӯ рӯз як хона рамондум, бешухӣ ами мебинӣ ки ами пагашта фурӯхташ. мисол ягон ҷои фанду фребиш нестай, канали мо результат дора. бардурои азиз, ҳами хонатон ё квартиратон нархш арзон боша, нархш арзанда боша, бардурои азиз, боварӣ дорам ки ҳами канали мада савдо мешава. агар замин, хона, квартира, мошин, мисол ягон чи барои реклама дошта бошен, ина номерои WhatsApp-и ма. дар WhatsApp мо рӯӣ кунед. мақсад ана дар видеои оянда мо рекламаш мекунем. бардурои азиз, видеои дударак ямон шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. хаяка дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будая, 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро, почааш аввал сирх шудай, баъди сирх шудан сиёҳ шудай. дигар илоҷиш нашида, дидан ки мисол почааш сиёҳ шудай, почааш ай зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро, агар имконият боша ягон сомонӣ, ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.